дар шаҳри Исфара дар самти амалисозии ҳадафи чоруми миллии саноатикунонӣ бо суръати кишвар тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мешаванд. Дар ин радиф ба фаъолияти корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бо сифату воридоти ивазкунанда ва содиротӣ таваҷҷуҳи хоса зоҳир карда мешавад. Алҳол аз 80 корхонаи саноатии шаҳр фаъолияти 11 корхона ба бандобасти меваи хушк ва 2 корхона ба истеҳсоли маҳсулоти консервагӣ равона гардида, барои зиёд намудани ҳаҷми содирот ва истифодаи технологияи нав тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Субҳи Ватан яке аз корхонаҳои муваффақ дар ин самт буда, дар раванди таъмини истиқлолияти озуқавории мамлакат саҳми муносиб мегузорад. Дар корхона бо баробари истеҳсоли маҳсулоти консервагӣ аз лиҳози экологӣ тоза, ки дар бозори дохил ва хориҷ талаботи зиёд дорад, меваи хушки хусифат дар ҳаҷм ва дизайни хоса бандобаст гардида, бо тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон ба мизоҷон пешкаш карда мешавад. соли 2025 барои корхонаи мо соли пурбарор буд. Мо зиёда 14 миллион маҳсулоти кишоварзиро коркард ва бандобаст намудем, ки ин сурати афзоиш 125% мебошад. мо маҳсулотро ба Қазоқистон, Ӯзбекистон, Беларусия, Украина, Россия, Германия, Амрико ва Полша содирот намудем. маҳсулотҳои хомро асосан аз шаҳри Исфара, Кони Бодом, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ноҳияи Ҳисор ва тобиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон мегирем. мавриди зикри хос аст, ки дар корхона 40 намуди маҳсулот истеҳсол мегардад. ба сифати истеъмолии қисмати зиёди ин маҳсулот дар озмоишгоҳҳои мӯътабари байналмилалӣ озмуда шуда соҳиби сертификати ҷаҳонӣ мебошанд. маъмурияти коргоҳ бо дарки амиқи аҳамияти сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар боби таъмини рушди устувори иқтисодӣ, ворид намудани технологияи муосир, афзон намудани иқтидори содиротӣ бо роҳи коркарди ниҳоии ашёи хоми дар мамлакат истеҳсолшаванда ва истеҳсоли маҳсулоти ба рақобат тобовар, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва амалӣ намудани ҳадафҳои иҷтимоӣ баландбардории сатҳи зиндагии шаҳрвандон барои дар оянда боз ҳам васеъ намудани доираи фаъолият, зиёд намудани номгӯи маҳсулоти истеҳсолшаванда ва воридсозии дастгоҳу таҷҳизоти муосир тадбирҳои иловагӣ меандешад. таҷрибаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Субҳи Ватан собит месозад, ки шарти асосии пешбурди соҳаи коркарди маҳсулоти кишоварзӣ дар мамлакат tashabbuskорӣ, омӯзиши талаботи бозор, меҳнати софдилона ва истеҳсоли маҳсулоти босифат мебошад. Собир Айюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара, Ахбор.